ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯзанги навори мо дар бораи инкубаторҳо, яъне ки ин инкубаторҳо универсалӣ мебошад. Шумо дар шароити хона мурғпарварӣ, ғоз мебарорен ёки кавк, ёки кафтар, буданай, кавкай чизе бошад худохоҳ тухмоша монда бемалол дар шароити хона чӯҷаашо бароварда мегирем. Тамошо кунед, ин инкубаторҳо дар инҷа ин майдаш 62 тага мешавад ва 90 тага ва 152 донага дӯстони азиз. Ин универсали инкубаторҳо як афзалияташ хуб аст ки 220 волт қатъиам кор мекунад, 12 волт қатъиам дар комплект чӣ аст ҳамаша барои шумо нишон медиҳем. Ҳозир барои шумо обзор мекунем 152 донага инкубатора. Тамошо кунед. Системаш ҳозир як бор дига гирон мекунем. Ина системаш гироншид. Дар ин пара ҳама чизошо мондаги як наздиктар мебиёрем нишон медиҳем. Градусошо ҳамаша нишон медиҳад, баланд паст кунак ҳуҷҷатошон дорад. Ин пара ҳозир барои мурғ боша мурғ мемонед, ғоз боша ғоз, бо ягон кавк боша кавк, будана боша будана, ҳамхеле системаш ҳаст, мемонед бемалол истифода бурда мегиред. Хулоса ин инкубатормон бо бренди Дон мурғ мебошад. Ана акун дар комплектша тамошо кунед дӯстони азиз, як бор дига нишон медиҳем. Ина 3 ошёна мебошад. Дар комплекташ системаи барои аккумулятораш ҳам ҳаст. Мақсад ки дар инҷа пайваст мекунед, аккумулятори мошина ягонча мемонед, бемалол аккумулятори қатъиам истифода бурда мегиред. Вақте ки свет мурд, аккумулятори қатъиам истифода бурда мешавад. Ҳам 220 волт қатъи кор мекунед, ҳам 12 волт. Ана акун дӯстони азиз 3 ошёна мебошад. Тамошо кунед. Ина тагш ҳамаш роликви аст. Мақсад ки худаш автоматически то дода торик кардан мегирад. Ана акун дар барш бошад. Сетам хеле бачокча дорад. Акун бачокчаша мо худамон монде, худатон дар хона ҳамин гуна 05 баклашкора монда барои влажнес монда мегиред. Хулас акун дӯстони азиз, ҳама системашон як хел аст. Ай майдашам, среднишам, калоншам системаш як хел. Нархошон бошад дӯстони азиз. Нархош ана 62 тагамон дӯстони азиз 850 сомон мебошад. Иам дар комплекташ ҳама чизош ҳаст. Як бор дига нишон медиҳем. Кулераш ҳаст. Мисол дар ин пара ина шланго, хеле бочкача монда накаш, роликви ҳамаш ҳаст. Ин 62 донага тухм мемонед. Ана акун универсале тамошо кунед. Як дига наздиктар мебарем. Хай иша нишон бидам. ин пара биёрем. Тамошо кунед. Ин пара ҳама положение дорад. Хоҳед ки барои тухмои будана майдака мемонед, положенияша туғри карда мемонед. Агар барои тухми ғоз калон бошадам, положенияша калон карда монда мегиред. Тухми будана аст, майда ҳамонро монда шумо бемалол чӯҷа буроред мешавад. Буданай, кафтарай, майнай, мусичай чизе боша худохоҳ буроварда мегиред. Регулировка карда мегиред, кадом положенияш дар кор бошад. Мақсад ки ҷо дорад. Як бор дига наздиктар мебарем. Тамошо кунед. Дар тагш сетка мондагӣ ягон чӯҷа патматаш поён нарасад, халал нарасад гуфта, ина 2 тага кулер дорад дӯстони азиз. Бемалол худохоҳ истифода бурда мегиред. Хулас ҳама системаш як хел аст. Мақсад ки ишам як хел системаш, лекин аз ҷиҳати тухм бисёртар бурда накаш ҳамин аст. Ана акунун нархоша гап зада мерем дӯстони азиз. Нархош 62 тагаш 850 сомон дӯстони азиз, то 100 километр доставкамон ройгон аст. Ана инаш бошад 92 тага. Як бор дига нишон медиҳем. Ида мегирем, болои ида мемонем. Инаш бошад 92 донага. Иам ролик метавонед ки дар инҷа тухми бедана, ғозай, кавкай, кафтарай, ана бо ягон даканай чизе тухм бошад бемалол монда худохоҳ буроварда мегиред. Дар комплекти иам шунури кабели 12 волтам ҳастай. Баклашкачо монда накаш системаш, хулас ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст. Шлангош бемалол монда истифода бурда мегиред. Тухмо бошад ранги ҳамин гуна чинда мемонед. Як бор дига наздиктар нишон медиҳем. Тухмонам хел чинда буроварда мегиред. Ин автоматик худаш то додан мегирад. Системаш ана акун дӯстони азиз, дар комплект системаш ҳамаш нишон дода меистад. 37-38 қариб меистад. Вақте ки худаш гарм шуд, тамом дига худаш кор карда рафтан мегирад. Мисол касоне ки медонад, касе ки намедонад, хай бо худохоҳ фаҳмода нишон медиҳем. Нархои ира иша гап задем. Нархиша 62 донагаш 850 сомон, 92 донагаш 1000 сомон, то 100 километр доставкамон ройгон аст ва 152 донагамон дӯстони азиз 1300 сомон, 100 километр доставка бемалол худохоҳ равон карда мегирем. Боз як афзалияти ин хуб дорад дӯстони азиз. Тухморо узӣ мекунад. Тамошо кунед. Ина лампочкашаш гирон шуд, мемонем.
уже нигоҳ мекунем чӣ хел шудааст. баъди чанд рӯз мебинем уже тухм уже чӯҷа пайдо шудааст ё пайдо нашудааст дурунушда. ҳамхел ҳар якта тухмро шумо метавонед ки бемалол узӣ кардан мегиред. ин парада ина кнопкаш аст, мекушад, меҷуқед, бемалол ина ҳар як тухмро бемалол узӣ кардан мегиред. хулас афзалияташ беҳтарин аст. кадом парранда тухмоша монданӣ бошад, марҳамат бемалол мондан мегиред. инкубатори универсале манзили мо ноҳияи ҷалолиддин барҳӣ қарор дорем дӯстон азиз, то 100 километр доставкамон ройгон аст. як бор дига нархоша гам мезанем. нархош ана 62 дона гаш 850 сомон, ана иш бошад 92 дона гаш, ин бо калонтар аст, 92 дона гаш 1000 сомон ва 152 дона гаш дӯстон азиз 1300 сомон то 100 километр доставкамон ройгон аст. ин се ошёна бошад. ина танашам як бор дига нишон медиҳем. ҳамаш роликош дорад. кадом палажина дар кор бошад бемалол мондан мегиред. тухми майда, тухми калона, средния чӣ хел бошад, мубоиноша кушод мақсад майда карда мондан мегиред. ҳар як системаш ҳамхеле чӣ дорад, шланго дорад барои влажнист. хай худо хоҳад нофаҳмонӣ бошад, бемалол рақамҳо дар рӯи экран бемалол занг мезанед, худо хоҳад боқӣ модаша бо мефаҳмонем. касоне ки ба ҳамин гуна инкубатори универсалӣ дар кор бошад, рақамҳо дар зери навор бемалол занг зада муроҷиат кунед. ҳамин видеоро максимале паҳм кунед дӯстон азиз. бо бренди Don Murg мебошад.